ки соҳиби душаҳрвандӣ мебошанд ба артиши Федератсияи Русия. бале метавонед ки биспоренш бо тариқи сайти госуслуги ёки приложения. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод ҳастед. ҳатман дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед ва видеоро ба дигаронам падилица кунед. нафарҳое ки мехоҳанд донистанд патентҳои шумо дар базадани Россия ҳаст ё ки нест, номерои WhatsApp мебарояд дар ҳамҷа бинависонед, тафтиш мекунад ва мегӯяд ки патенти шумо сӯхтагиай ё ин ки не. мавзӯи асосии имрӯзаи мо оиди мобилизатсия дар Федератсияи Русия. даъват кардани шаҳрвандони хориҷӣ ки соҳиби душаҳрвандӣ мебошанд ба артиши Федератсияи Русия. дар ин бора як пешниҳод шудааст. яъне ки ҳамин қадар информатсия дар ин бора гуфта метавонем. мумкин дар дигар шабакаҳоро ҳам аллакай дар ин бора информатсия гирифта бошем, вале боз мо барои аудиторияи худмон хостем ки каму беш гап занем ва бифаҳмонем. бародарои азиз ва гироми қадр, дар бораи ба сафи мақсад артиш даъват намудан ин чиро дар назар дорад дар Федератсияи Русия? нафарҳое ки соҳиби шаҳрвандии Россия мебошанд ба ҳамин нафарҳо тааллуқ дорад. яъне президенти Федератсияи Русия тақрибан 2-3 моҳ пеш як қонуне ба имзо расонидагӣ буд ки ҳар касе паспорти российский дорад вақтича дар учёти вайни намемона паспортша аннулировать мекунанд. ва ин чиз ягон як моҳ ё ки якним моҳ ҳамхел рейдҳо ва амалиётҳо гузаронидан, чандин паспортҳоро аннулировать кардан ва айсари нав бигем боз ҳаминро роҳандозӣ кардан, даъват кардан ба артиш ба шаҳрвандои хориҷие ки паспорти российский доранд. инҷа дар мақсад ду вариант пешниҳод карда мешавад ба шаҳрвандоне ки ду паспорт доранд, мақсад ки ё ки хушона дар учоти вайни мемонанд ё ки паспортҳошонро аннулировать мекунанд. албатта ки бисёри нафарҳо мақсад розӣ мешаванд ба оне ки паспортшонро аннулировать кунанд, мисол аз шаҳрвандии Федератсияи Русия даст мекашанд. ва дар масъалаи мобилизатсия сар шидан ё ки нашидан, бародарои азиз, ҳичи бигем гуфта шидагӣ нестай. оё ба мобилизатсия даъват мекунанд, оё мобилизатсия сар мешавад ё ин ки не. дар ин бора информатсия нест. танҳо ҳам қадар дар ин хабарнома омадагӣ ҳастай барои шаҳрвандӣ доштагиҳо тааллуқ дорад. мо хостем ин информатсияро ба маълумоти шумо бирасонем. бародаро, комментарияҳои шуморо мехонем каме ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. ягонтаи шумо хоҳед границаи Қазоқистон бирен, документотонро айсари нав дуруст бикунен, номерашон мебирояд, ҳами одамо граница мебаранд, зангшон бизанед. набиев нависонда: акаи Сорбон, моро штраф карда буданд. 5000 штрафа наспоридам, омадам Тоҷикистон. биспора мешавад штрафа. ҳамон мақсад варақае ки ҳастай дар уҷа код дорад, дигар чизо дорад, дар дастон боша агар, бале метавонед ки биспоренш бо тариқи сайти госуслуги ёки приложения. абу нависонда: салом ака, ман патент хати кор мекунам дар Москва. Тоҷикистон равам баъди 3 моҳ метавонам омада ё сразу мешавад? официални ҳамаи документотон 100% бошад, бале метавонед сафар кунед абрадна. Хайруллоев нависонда: салому алейкум Сорбон, авфи депортатсияҳои Тоҷикистон будагиё мешида бошад, раҳмат. дар бораи қонуни авф ҳеҷ чиз гуфта наметавонем бародари азиз. мақсад ин чиз официали нашр кишид ба метавонем маълумот битем. зиёвиддин нависонда: ассалому алейкум ака, сози тенҷӣ, ман профессияи патента алиш кардам. суроки патент 2 моҳ монда. трудовой договор бояд бигирам ё ки не? ҷавоб диҳед. ҳазор раҳмати калон. вақте ки шумо патент мегирен, кору фаъолият мекунен, трудовой договор доштанатон ҳатмия бародар. бе трудовой договор имконияти патент аннулировать шидан ҳаст. умар нависонда: салом ака, як кӯдак дошта бошӣ, дуюмаш дар батни модар 6 ё 7 моҳа бошад, ба хизмат даъват мекунанд? бале, даъват мекунанд. вақте ки дуюмаш таваллуд шид, баъд метавонанд мисол шуморо озод кунанд, ҷавоб томутанд бо вайни билет. қодиров нависонда: мара патентам аннулировать шидагӣ, патент карда метавонам ҳозир? Россиядамам, илтимос ҷавоб диҳед ака. вақте ки патенти шумо аннулировать мешавад, шумо фаромӯш накунед ҳамин чиза ки то муддати 1 сола наметавонед ҳуҷҷат биспорен барои гирифтани патент. 1 сол ки гузашт аз ҳамон рӯзи аннулировать шидагӣ, баъд аз сари нав метавонед ки патент бигиред. зиндаву сарбаланд бошем бародаро, видеоҳои моро пайгирӣ кунед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.